салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. духтараком навори имрӯза аз духтаро анами намуд паплинои ҳоҷиёна нигоҳ кунем чӣ хай фасонакан баъд ғавсакан духтаро 3 метрш 70 сомон нархи донашай касе оптове мегира бояд чи арзон мекунем. доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия дохили Тоҷикистон низ дорем. духтаро айҷа ман видеоро нишон метиҳам скриншот кунед рӯя кунед кадомаш набошам мегум нест сурат мепартам бо отдельни мегирен духтаро ина ғавси тиникишона бинен 3 метр 70 сомон нархи донаи чунане ки гуфтам касе оптове мегира бояд чи арзон мекунем. нигоҳ кунед ғавси паплина ина духтаро нишам аҷоиб фасонакай ина духтаро скриншот кардан ҳатмияй хоҳарҷонон хоҳиш мекунам дар ватсап фақат ватсап қати кор мекунам ватсапда нависен фиолетови аҷоибот хушрӯ духтаракошам аҷоибо ғавса хушрӯ ина глисл дора кашмо неш бос духтаро блес дора блес дора кай духтаро иш бо каси хеле маҳбубай метавонен ай заказ кунед. доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия дохили Тоҷикистон низ дорем. почта кати бо равон мекунем, самолет кати бо равон мекунем. касе почта мехоҳад давоми 1 моҳ барвақти баъд 25 рӯз мошино кати ҳам роё мекунем. барвақтиш 5 рӯз дер рӯзиш 10 рӯз дери дериш 15 рӯз духтаро бор мерава. самолет кати хоҳед самолет кати ҳам равон мекунем духтаро. маълумоти бештара ҳолем дар ватсап метиҳам. паплиношон ғавсай духтаро тунука ки хеле оби даҳон нестай хулоса баҷеда бони расвет кӯя дора нишон чӣ хебинед аҷоибот фасон леглошам хушрӯакай на духтаро барои бибиҳо бисёр киртаҳои лозимӣ нишон додем ра вишивка ба духтарако вишивка аст 90 сомон 3 метрш 3 метр 90 сомон вишивка динамуда духтарако сангдорош аста нигоҳ кунед 180 сомон 3 метрш ина ё вишивкаша духтаро ина ё 670 духтарако се сангора бинен чихе хушрӯ 90 сомони ина ина духтаро иш дига нархай иш 100 сомона духтаро аз бай хели сангар нишон метиҳам на 100 сомона е духтаро